дар кишти барвақтӣ асосан навъҳои барвақтӣ ба монанди жуковский рани, хоб навъҳои ред скарлет, пикассо, аладдин, хоб навъҳои миёнапазе ки навъи шукрона беҳтарин навъҳо барои кишти барвақтии картошка мебошад. дар фонди захираи тухмиҳои коллексионии картошкае ки дар ҷумҳурии айни замон вуҷуд аст, зиёда аз 45 навъу намунаҳои коллексионӣ вуҷуд дорад ва қисмати дигари онҳо ҳамчун навъ яъне тухмия аз хориҷ ворид карда шуда дар минтақаҳои картошкапарварии Тоҷикистон омӯхта шуда сипас дастраси деҳқонон карда. имсол камтар бод ҳаво ноустувор омад, барои ҳамин камтар дертар шуда истода, лекин мо ҳар сол ҳамин даврда картошкаи баҳориро кишт мекардем. хоҷагидорони мо заминҳоро бисёр самаранок истифода мебаранд. аз ҳар як гектари пиёз 35-40 центнери қариб соли гузашта гирифтагӣ буданд. картошка ҳам инчунин ҳосили нағз мегиранд, заминро самаранок истифода мебаранд. ягон сотиқи замин бекор намемонад. ба тавсияи олимо, мутахассисо бо тухмишо дигар кардем, бо мана пору истифода бурдем. ҳосилнокиш хеле зиёд шудагиай. назар ба пешара ки ба деҳқонои мо мисол моро қаноатбахш мекунад. мисол пеш 25-30 центнер буд, ҳозир ба 40 центнерам эҳтимол расидагиай. ман ҳамчун деҳқон ба кишоварзон, ба ҳар як деҳқон ҳамин тавсияро дода метавонам ки дар ҳар як муҳит, дар ҳар як соате ки мана ҳамин соатҳои афтобия, соатҳои киштия, ҳамин соатҳоро самаранок истифода баранд. агар ки истифода на ҳар як соат, агар ки истифода набарӣ, қафо мемонӣ. ва дигар киштам дар вақташ намешавад, ҳосилам намешавад. ҳосил бо меҳнат ба даст меояд.